салом алейкум бародарон ва хуарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Имрӯз мо тасмим гирифтем ки яке аз масҷидҳои калонтарин дар Туркия бо номи Султон Аҳмад аст ки бисёриҳои шумо аллакай ин номро медонед ва имрӯз хостем ки инро барои шумо навор гирем. барои дастгирӣ лайкро зер кунед ва ба наздиконатон равон кунед. Наздиконатонро гап занед дар ҳамин видео лайк кунанд, чунки манзараи хуб аст. хоҳиши шумо аст, мо ин хоҳиши шуморо рад накардем. Лайк кунед, видеоро то охир тамошо кунед. хуш дӯстони азиз, ҳозир мо намози пешинро хондем ва хостем баъри шумо видео кунем. камеам дар бораи ҳамин даруни масҷид суҳбат мекунем. чӣ хел даруни масҷидро шумо эҳсос кардед? Якум саломи худро ба ҳамаи тамошобинон мерасонам. Даруни масҷид боз зеботар аз берунаш аст. Яке аз қадимтарин масҷидҳо, яке аз бузургтарин масҷидҳо. Инро дигар ба видео расонда ба шумо ба гап намешавад. То худ омада эҳсос кунед, имконият боша, омада худатон инҷоро бинед ва дар ҳақиқат бисёр хуб кардагаен. инҷо дараш ҳаст, мо аз дар баромадем, аллакай як берунашро ба шумо нишон медиҳем. даруни масҷид чӣ қадар калон будид? масҷид хеле бузург ва зебо ва хеле нақошиҳои қадима аст. дӯстони азиз, ва мо хостем инро барои шумо нишон диҳем. бародаро бахшиш ки ачки қати бидем камтар ҳаво безебай. бо чӣ гуфтанем дар бораи ин тарафш Султон Аҳмад аст, ин тараф боша Ая София меган. ҳамватанони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро дошта бошед, Ака Абдукарим дар хизматон. Ака Абдукарим қадим мо тӯли 4 моҳ мешавад ки кор мекунем, яъне рекламаша ман мекунам, то ҳол ягон шикоят омаги нест ва фикр мекунам ки шумо ҳам рафта биёед, иншоалло ки шикоят намекунед. ба ҳамин хотир чӣ кор мекунед? рақамҳоро сахранӣ мекунед ва аз номи канали Ҳамнаво салом мерасонед. иншоалло ки ба хости худованд соҳ саломат рафта меояд. ҳамеша Ака Абдукарим дар хизматон. насибу ҷашан мерем видео мекунем. инҳо ба хости шумо буда. подписчико хостанд, мо рафтем гуфтем як видео кунем ки аз дигаро фарқ кунад. мисол фақат як чиза нақапем. мо ина бародар аз Москва омад, ман худам дар Туркияем, дар дигар шаҳр будам. омадем як ҷоя, гуфтем як маводи хуб барорем. боварӣ дорам ки видео ба шумо маъқул мешавад, барое ки меҳнат кардем. агар дар бораи ин масҷид гап занем, соатҳо кам аст. бале як ҷои тамошо, барои тамошо барои ҳама тараф аст. масҷиди Ая София рӯ пару. ҳозир бояд додари дигар. дӯстони азиз, ҳозир ҷиян занг зад, ҷияни ман ҳаминҷа мехона. занг заду меорам як бебинем, як зиёрат мекунем. меган зиёрат ҳам худаш як чӣ меган савоб аст, садақа аст. ба ҳамин хотир хостем мо меем навор бигирем. фикр мекунем ки хеле видеоли он кас накардагия дар блогерои тоҷик ва инчунин дар Тоҷикистони худмон. ва мо инро тасмим гирифтем ки баҳри шумо кунем. ташаккур мегӯем ба бародармон ки заҳмат кашидан аз худди ки Москва омад. зинда бошӣ ва аз омадан ҳам пушаймон нестам. хело сайру гашт кардем, хело дорадем. тавсия метим мақсад кадоме ки имконияти дора ки ба ҳамин хеле ҷоҳо биёя, пушаймон намешем. ва ман ба Москва бирастам, бо як видео дига мекунем ки мисол дар аэропорт чӣ кардан, чӣ ғам додан, надодан, ё мушкил аст ё осон аст. барои омадани шумо мақсад ки шумо омадан дар мушкилӣ мекашанд ё не? бале, барои ҳамин барои ӯам як видео дига мешавад. ба ҳамин хотир дигар ҷошам навор мегирем. хуш дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед дар инҷо гумбазҳои хурдакак ҳастанд ва хеле бо давом метем дӯстон. чӣ хеле ки мебинед дар инҷо фонтан аст. барои суратгирӣ бисёр ҷои мақбул аст. яъне
дӯстони азиз, ин буд як навори дигар. Ба поён расид. Фикр мекунам ки дар ҳақиқат видеои писандида омад барои шумо. Видеоро дастгирӣ кунед, дар имо WhatsApp ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. Боқии сарбаланду хунобод. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.